салом азизон, боз як ҳафтаи дигар сипарӣ мешавад ва ин ҳафтаро низ мо бо барномаи хабарӣ аз радиои озодӣ ҷамъбаст мекунем. ноболиғоне ки модар мешаванд дар Тоҷикистон дар 5 соли охир аксаран дар ду минтақаи кишвар духтарони ноболиғ фарзанд ба дунё оварданд. Сабаб ва паёмадҳои ин раванд чӣ буда метавонад? Домани кӯтоҳ ва ё мини юбка то 17 сола ё ин ки баъди 17 сола дар Тоҷикистон дар Душанбе китоби намунаҳои либоси миллиро нашр карданд ва суоле ки бармеояд ин аст ки то куҷо баъди 17 солагӣ мо метавонем мувофиқи таби дили худамон либоси дӯст медоштаи худро бипӯшем. номзад ба курсии вазири корҳои хориҷии амрико дар конгресс гуфтааст ки барои тармими барномаи ҳастаӣ бо Эрон талош хоҳад кард. қарзҳои миёншикаста аз банкҳои камаршикаста ва ё чӣ гуна соҳибкорони тоҷик барои рушди бизнеси худ дигар маҷбуранд ки аз наздикон ва дӯстони пулдорашон қарз бигиранд. аввал айфону самсунг, ҳоло хуавей ва ё чӣ тавр мобилҳои ширкатҳои чинӣ телефонҳои ҳушманди ширкатҳои ҷаҳониро дар бозор ҷояшонро танг мекунанд. ин танҳо чанде аз хабаргузоришҳои мо барои имрӯз аст. хабарҳои бештар аз ин дар пеш аст. баъд аз 2.5 соат дигар моро дар озодӣ видео ютуб тамошо кунед.